раҳматулло дар ин рӯзҳои гармои тобистон ҳафтаи 2 маротиба ба назди дарёи пуртуғёни Душанбе меояд ва худро салқин мекунад. вай гуфт дар наздикии хонаи онҳо ҳавзи шиноварӣ мавҷуд аст ва обаш низ мусаффост, аммо ба сабаби гаронии нархи он ӯ ҳамроҳи рафиқону дӯстон ба ин ҷо меояд. ман мехоҳам ки дагон вай басани ами дарёи соз бошад ки об набарада, ами бачаҳо биан обозӣ кунанд, ами обш соз бошад. ӯ параш об соза намебарад, лойқа тоза бошад ки соз бошада. раҳматулло ва дӯстони ӯ танҳо наврасоне нестанд ки дар рӯдхонаи хатарнок обозӣ мекунанд. як мушоҳидаи мо ҳам нишон дод ки аз рӯдхонаи Душанбе то даромадгоҳи маркази ноҳияи Варзоб наврасон дар маконҳои мамнӯъ дастаҷаммуна обозӣ мекунанд. бо шурӯи фасли гармо ва оғози мавсими обозӣ ҳам дар ин шабрӯз талабот ба ҷойҳои обозӣ дар Тоҷикистон зиёд аст. ҳоло аксар мактаббачаҳо ё ҷавонону наврасон дар дарёҳо обозӣ мекунанд. тавре худи шумо ҳам мебинед, дар ин маконҳое ки бачаҳо барои обозӣ интихоб карданд, ягон ишора ё аломате барои он ки дар ин ҷо обозӣ кардан манъ аст гузошта нашудааст. як ида аз наврасони пойтахт дар ҳавзҳои махсуси шиноварии пӯлакӣ ва бархе ҳам дар ҷойҳое ки қаблан барои оббозӣ сохта шуда ҳоло мамнӯъ аст худро салқин мекунанд. кӯли ҷавонон ки дар гузашта макони аслии оббозии барои сокинон буд, ҳоло аз нав бозсозӣ мешавад ва дар он оббозӣ манъ аст. ҳангоми ҳузури мо дар ин макон даҳҳо нафар дар канори ин кӯл машғули оббозиву истироҳат буданд. ҳар рӯз чанд бор барои ҳамҷо оббозӣ меоед? як бор. масалан ягон бор гуфтанд ки ман аст ё ки ман нест дар ҳамҷо оббозӣ кардан? نه همین سال یه بار اومدیم اونجا دیدن خیلی گفتن یه بار میپریم میریم. پیش از اومدن باید پدر و مادر را آگاه میکنید؟ آه پرسیدیم. бо оғози фасли тобистон аллакай дамои ҳаво дар бархи минтақаҳои кишвар то 40 дараҷа гармӣ мерасад. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон 19 июн бо пахши як баёния гуфт, дар як рӯзи гузашта 5 нафар ҳангоми оббозӣ дар рӯдхонаву кӯлҳо ғарқ ва ҷони худро аз даст доданд. мақомот сабаби аслии ғарқшавии ноболиғонро риоя накардани қоидаҳои шино, оббозӣ дар ҷойҳои хатарнок ва беаҳамиятии волидон ба кӯдакон медонанд. саринӯзи рӯҳулло, шодмони ятим, озодӣ, Душанбе.